акция рафтодай марҳамат кадоме ки мана бе апа акция рафтодай 130 сомон این акция ҳозирам давом дорад охири моҳа аксияи калон тамошо бино ин анаму кардиганои туркия ки духтаро харидорӣ мекардену соҳиби туҳфа мегаштен ана бай кардигано мана турецкий кардиган 130 сомон бале туркӣ мана марҳамат кунед дига гулошам ҳаста дига гулошам ҳаст мана 130 сомон тамошо бино ина бинен чӣ хушрӯ мана чери мо барино ҳаст мана 130 сомон тамошо бино ира харидорӣ мекунӣ купон метиҳанд тамошо бино не сета харид сета купон мегирӣ бале 150 туҳфа мондаганд мана марҳамат ҷанбасти бозӣ каяй ҷанбасти ҳамин конкурс охири ҳамин мо духтаро шанс дорен успеҳ кунен ина марҳамат 130 сомон да харидорӣ мекунен шумо шанс пайдо мекунен ки соҳиби яке аз туҳфаҳо гарден 150 туҳфа аз қабили техника барои хона либос дигару дигар чизо беҳтарин туҳфаҳо мана марҳамат барои ҳамун туҳфоя гап намезанем мо кам харад ҳама дар расад ина марҳамат аксияи калон иҷа бозори корбонай тарафи тилло бозор 12 дарвоза 9 қатор марҳамат биёем марҳамат и қайё хушруване бори гуанҷоана ҳамо оригиналош оригинал кашмир ина би нигоҳ кун нигоҳ кун вай рабинен и оригиналошай духтаро ҳози аз ин тошкентам буромадай лекин ина марҳамат оригинал дар кор боша биёен овардаги лекин ӯзбекистон сифаташ дигар нигоҳ кунед ина и чанд пулай ина мо 90 сомон кардем беҳтарин 90 сомон марҳамат тамошобино ҳамаи рангош ҳастай беҳад хушрӯча бозори корвон тарафи тиллобозор 12 дарвоза 9 қатор марҳамат даставка доранд иқа хушрӯай мана беҳад хушрӯ ина расветкоша бинен чихе бисёрай ина қисма бинен духтаро чихе бисёрай ҳамаш 90 сомонӣ шидагай кашмири тозаяй мана марҳамат биёед касе омада наметуна доставкатон мекунанд иқай буруко хушрӯ 70 сомон шидан ира бинен духтаро 70 сомон бурукои фасон бори гуанҷӯай мана размеро ранго ҳама намудуш ҳастай мана дига фасоношам ҳастай галифе уски чӣ намуде дар кортон боша бурукои хушрӯ дар бозори корвон тамошобино 70 сомоне ира бинен 150 сума бурукан 70 сомон бозори корвон тарафи тиллобозор 12 дарвоза 9 қатор ина ёшам хушрӯа ҳамёшам 70 сомон ҳамёшам 70 сомон ира сангчадор ина мудора бинен 70 сомон ира бинен ишаишта хушрӯ ишаишта хушрӯ размеро ҳамаш ҳастай ин ҳами тараф ҳамаш бурукай диден духтаро ҳамаш бурукай бурукои фасони хушрӯ ина вилветам доштена беҳад хушрӯ аксия рафтодай марҳамат мардум аксия